равшани шаҳри Кӯлоб муқобили дастаи Истиқлоли Душанбе ба майдон мебарояд ва ҷои таъкид аст ки дар таърихи футболи кишвар ибораи классикои футболи тоҷик борҳо истифода шуд дар мавриди ҳарифони гуногуни дастаи Истиқлол, аз ҷумла Регартадазу дастаи Вахш ҳамчунин хуҷанд. Аммо аз миёни ҳарифони дастаи Истиқлол тиме ки шояд бештар аз ҳама арзанда аст ба ин унвон маҳз дастаи равшани Кӯлоб мебошад ва класс тавре мо дидем дар ҳамон лаҳза он баҳсу мунозираҳо боис бар он шуд ки чунин як нофаҳмӣ ба миён ояд. Тамом дӯстони гиромӣ, баъд аз хотимаи дақиқаҳои иловашуда садои хуштаки довар Гулмуроди Саъдулло баланд мешавад ва дастаи равшани Кӯлоб баъд аз соли 2023 дигар бора дар баробари Истиқлол комёб шуд. Ин ғалаба аз нигоҳи стратегӣ барои дастаи равшан дар мавқеъгирии ниҳоӣ дар ҷадвал баъд аз хотимаи даври мазкур бениҳоят муҳим аст, зеро онҳо ба зинаи сеюм баромаданд ва тафовутро бо ду дастаи дигари пешсаф Истиқлол ва Вахш хело ҳам кӯтоҳ карданд. акнун равшан 19 имтиёз дорад ва дар зинаи сеюми ҷадвал онҳо дар баробари Вахшу Истиқлол аз муддаиёни аслӣ эътироф мешавад. Вахш 20 ва Истиқлол 21 имтиёз доранд. Ин нахустин бохти Истиқлол дар мавсими кунунии Лигаи олӣ аст. албатта бохти бисёр дарднок, аммо Истиқлол фикр дорам дар ҳафтаҳои баъдӣ барои ҷуброни ин бохт ва бозам мустаҳкам кардани мавқеи худ дар садри ҷадвал талош мекунанд. Дар мавриди бозии ояндаи равшан бояд бигӯям ки онҳоро боз ҳам як рақобати сахту сангин интизор аст. рӯзи 24 май меҳмони Вахш мешаванд ва ду дастаи вилояти Хатлон боз ҳам талош мекунанд барои садрнишинӣ дар ҷадвали мусобиқа. дӯстони азизу арҷманд, изҳори сипос мегӯем ки тӯли ин муддат ҳамроҳи мо будед. рақобати бисёр пуршиддат, ҷолибу диданӣ ва ҳаяҷонбарангезро дар классикои футболи тоҷик бо иштироки дастаҳои равшани Кӯлоб ва Истиқлоли Душанбе мо дидем. равшан 1-0 ғалаба кард бар ивази голбахудӣ ва ё ин ки автоголе ки Аҳтам Назаров дошт. бо ҳамин гузориши мо низ аз варзишгоҳи Кӯлоб Арена хотима меёбад. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр дӯстони гиромӣ.